командаи бонувони либостивӣ номнависиро барои солҳои 2023-24 сар мекунад. Маромад кадоме ки мехоҳад дар тичени як сол мо коре мекунем ки шумо ба маошҳои баланд рафта расед. яъне ки кадоме ки ҳаваси сахт дорад ки дар хона через интернет бизнес кунад, марҳамат ба нами номрои дар боло истода занг занед. бонувони командаи либостивӣ ба шумо ҷавоб медиҳанд. ягон ҷа мардак нест, фақат занако кор мекунанд. шумо метавонед ки занг зада маълумоти пурра бигиред, яъне ки вақти худро нагзаронед. ин имконияти беҳтарин аст барои коргарони командаи либос тв. чунки ки мо шумода рекламотона бепул мекунем, дастгирӣ бениҳоят сахт мекунем. фақат одамоне занг бизанед ки шумо ҳавас доред ки ба қуллаҳои баланд расен, ба маошҳои баланд рафта расен, независим бошен аз хонагиётон. марҳамат, занг бизанед ва муваффақ шавем. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз барои шумо папленои дубайски тоза нишон метем. нархи ё 80 сомонӣ. 80 сомон, касе ки 5 та мегира 80 сомон. ина марҳамат бибинед, чизои маъқултона скриншот карда партоед. ина гул майдашай, аҷоиботаш гули садбарги майда ё ака новинкои корбона. ина чизое ки шумо дидестен, ҳамаш тоза ё астатка нестанд, просто тозашанд, тозаша. барои мо шумо фақат кадомед ки инаи хуҷиёна кадомед ки мегирен бифаҳмед нархаш 80 сомони ай дубайски тоза якум сол, сангошам сваровски якум сол. касе ки Германияда ай, касе ки дар Полша ай, илтимос мада бинависен. касе ки дар ҷои зиндагӣ мекунам мааш бинависа, лекин касе ки дар почта Германия, Полша ё Германияда боша мада бинависен илтимос, барое ки мада ҳамкорӣ кардан дар кори қати шумо. масъалаи тиҷорат қати ҳамиам телефони ай як-дусе чиз равон кардан дар кор, ҳам шумода фоида мемонад, ҳам мода. барои ҳам метавонед ки шумо занг бизанед мода. нами номрои WhatsApp май поёнда қати шумо гап мезанам, ҳамкорӣ мекунем. чизое ки дидестен як бор дига такрор мекунам, 80 сомонӣ нархшонай дубайски тоза кам, ягон проблема надоранд. сангошонам сваровски тоза, барои одамое ки мисол мехоҳанд чизи нағз пӯшанд, нағзтар пӯшанд. ина марҳамат барои шумо арзон кардагиам. чизое ки дидестен 120 сомон ай бозорда, яки 80 сомон барои шумо ҳаст. димсортиш аст арзон. шумо менависед ки ахайна бозорда арзон шидагия, бозорда ҳаст арзон, леки сангшам фарқ мекунад, материал качестваш фарқ мекунад. ҳамон одаме ки мепӯша ҳамон одам мефаҳмад. марҳамат бибинед, тозаша. ина глош ҳамаи маркаи глош ҳаст. кадоме ки мисол гандамакам чанд ранг дорем, ай гандамакшам чанд ранг. ина ранги капуча ишнеоша. хитон бибинед, кадомеда ки маъқулай. як бор дига такрор мекунам, касе ки Германияда зиндагӣ мекунад WhatsApp мада бинависа, Полша ё Германия. барои ки яду чиз дар корай, мо бояд қатиш бизнес кунем. бизнес ҳамҷа равон мекунад. барои WhatsApp қати гап мезанем қатиш. анашам гулаш аҷоибот будааст. гулаш аҷоибот ай. шам гулаш аҷоибот. анаш бо беҳад зуртар, айвошра бо навстар. гулашон майда ин хеле чия. ин чизе ки шумо дидестен ё 100% гарантия дорад. сангоша бибинед. марҳамат бибинед, чизоша чхеле ки шумо дидестен. кадом вукусе ки шумо мехоҳен паплен ҳаст. анаиш боз аҷоибот будааст. айошра фасонтар. материалҳо аҷоиботанд, новинкашам бисёра. шумо метавонед ки сирочнак барое ки камки ҳастай, шумо метавонед ки барвақтар заказ кунед. ҳам вақте ки ҳамин видео биромад сразу шумо скриншот карда партоед. чунки тамом мешавад, баъд менависен шумо. аксариятед вақте тамом мешавад баъд гап мезанед. мегӯянд ҳамин чиз надоред, шумо ҳамин чиз надоред. хай вақте ки тамом шид дига ёфта намешавад. бозорда нест мешавад.
анайш ҳам аҷиб бута. Ин ранги чиурия. Ин компютер ниай. Гули компютерай. Марҳамат бинед. Ани куби кардидин. Чикай таашкар кам маш куби кардин. кадом цвети мехоҳен ҳаст, кадом цвети мехоҳен ҳаст. Барои ҳамин шумо метавонед ки фақат хушро аҳамият диҳед, чизтона барвақт заказ кунед. барое ки чизое ки якм сорт бозорда кам ай мо ҳамиро меорем барои шумо хоҳед ки якм сорт бигиред ҳам нархи дастрас арзон қати фақат барвақттар ки тамом шидан пас шумо нанависед. чизое ки шумода маъқул буданд ҳамаам ё баъзеш пафтор наҳам инамира касе мехост ҳами гулам наомад. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.